норасоии оби тоза мушкилоти глобалии тамоми сайёра маҳсуб ёфта, тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид имрӯз дар 80 кишвари дунё норасоии оби нӯшокӣ эҳсос мешавад. айни ҳол танҳо 1.2 миллиард аҳолии кураи замин оби тоза истеъмол мекунанд ва ин рақам сол аз сол поён меравад. дуруд пайгирони ҳаводиси сайёраи сабз, мавзӯе ки имрӯз дар барнома таҳқиқ мешавад, норасоии оби тоза мушкилоти асосии сайёра аст. ва ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба муҳтавои барнома. афзоиши аҳолии кураи замин, мушкилоти иқтисодӣ ва камшавии захираҳои обӣ дар ҷаҳон. пешгӯӣ ва муборизаи олимони сайёра ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он ба обшавии пиряхҳо. дурнамои мушкилоти марбут ба об, таъсири буҳрони ҷаҳонии об ба вазъи сиёсии сайёра, аз низоъ то роҳи ҳал. тибқи таҳқиқоти олимони соҳа ва коршиносони Созмони Милали Муттаҳид, имрӯз наздик ба 3 миллиард сокинони сайёра ба мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ гирифторанд. тибқи иттилои манбаъ, ҳоло беш аз 2.5 миллиард нафар одамони дунё дар шароити бади санитарӣ умр ба сар мебаранд. дар бештари кишварҳои қораи Африқо сокинон 5 соати як рӯзро дар ҷустуҷӯи оби нӯшокӣ сарф менамоянд. норасоии об мушкилоти бозмонда аз асри қабл ҳоло дар радабандии мушкилоти глобалии сайёра муҳимтарин масъалаи ҳалталаб қарор дорад. дар баробари таъсир ба дигар ҷабҳаҳои ҳаёти инсон, норасоии оби ошомиданӣ яке аз сабабҳои асосии афзоиш наёфтани ҷисми кӯдакон гардидааст ва ҳамасола дар ҷаҳон то 5 миллион одам аз норасоии оби ошомиданӣ ба ҳалокат мерасад ки бештари онро кӯдакон ташкил медиҳанд. агар тағйирёбии иқлим худ масъалаи ҷудогона бошад, пас паёмадҳои тағйирёбии иқлим барои башарият хело нигаронкунанда мебошанд. зеро зери таъсири омилҳои тағйирёбии иқлим ки пеш аз ҳама дар сатҳи замин баландшавии ҳароратро дар пай дорад, ин дигаргун гардидан ё мутобиқ гардидан ва ё аз байн рафтани олами наботот ва ҳайвоноти гуногун дар сатҳи замин, тағйир ёфтани шароитҳои ташаккулёбии гуногунии биологӣ ҳам дар захираҳои обӣ ва ҳам гуногунии биологӣ дар хушкӣ мавҷуд ҳастанд, метавонанд дар ин раванд таъсирпазир бошанд. омили дигари таъсиррасоние ки аз тағйирёбии иқлим ба ҳаёт ва фаъолияти инсон мерасад, ин таназзулёбии захираҳои об дар сатҳи замин мебошанд. захираҳои об ки дар сатҳи замин асосан ба сифати барфҳои абадӣ ва яхҳо мавҷуд ҳастанд, ҳамчун махзани ягонаи нигоҳдорандаи оби ошомиданӣ барои башарият хизмат мерасонанд. вале дар навбати худ дар раванди тағйирёбии иқлим, ин захираҳои обӣ ҳамчун индикаторҳои асосии инъикоскунандаи таъсири тағйирёбии иқлим ба захираҳои об мебошанд. тадқиқотҳои олимон ва коршиносони сатҳи байналмилалӣ нишон медиҳанд, ки таназзулёбии захираҳои яхӣ ҳам дар пиряхҳои қитъавӣ ва ҳам материкӣ, ҳам дар қисмати Гренландия ва ҳам уқёнуси Яхбастаи Шимолӣ ва ҳам дар Антарктида имрӯз бо суръат таназзул ёфта истоданд. ҳамрӯза то миллионҳо кубометр ҳаҷми ях ба уқёнуси ҷаҳонӣ ворид мегардад. обшавии ана ҳамин ҳаҷми бузурги захираҳои ях дар уқёнуси ором, дар уқёнуси ҷаҳонӣ дар маҷмӯъ, ин метавонад боис гардад ба баланд гардидани сатҳи уқёнуси ҷаҳонӣ. тибқи гузориши олимон ва коршиносон, дар ҳолати то 50-60 сантиметр баланд гардидани сатҳи уқёнуси ҷаҳонӣ зиёда аз 360 то 380 шаҳрҳои калон, пойтахтҳои давлатҳои алоҳида зери об мемонанд. ҷанбаи дигари таъсири тағйирёбии иқлим ба захираҳои обӣ, ин камгардидани захираҳои обии сифати ошомиданӣ дошта мебошад.
аз рӯи пешгӯиҳои донишкадаи тадқиқотии уқёнуси ором давоми 20 соли оянда мушкилоти норасоии оби ошомиданӣ сабаби марги 34 миллион сокинони сайёра мегардад. гуфта мешавад ки норасоии об дар кишварҳои осебпазир сабабгури пайдоиши бемориҳо гардида бар асари он дар давоми ҳар як 8 сония як кӯдак мефавтад. аз ҷумла мутахассисон хуруҷи бемориҳои марговар дар кишварҳои африқои ҷанубиро ба норасоии оби ошомиданӣ нисбат медиҳанд. ҳанӯз соли 1950 муайян гардида буд ки захираҳои обии сайёраи замин сол аз сол кам мешаванд. ҳаҷми бузурги обҳои ҷоришаванда барои обёрии заминҳои кишоварзӣ сарф шуда ҳамагӣ 2% он ба талаботи санитарӣ ҷавобгӯ аст. норасоии оби тоза дар сайёраи мо мушкилотест ки инсоният дар охири асри 20 дучор омадаву имрӯз ин масъала ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. ба гуфтаи коршиносон агар як омили норасоии оби ошомиданӣ дар сайёра таъсири ивазшавии босуръати иқлим бошад, омилҳои дигар афзоиши аҳолӣ ва ғайримақсаднок истифода бурдани захираҳои обӣ аз ҷониби давлатҳоест ки саноати бузурги дунёро чархиш медиҳанд. дар баробари истеъмолу истифодаи нодурусти об сатҳи ифлосшавии захираҳои обӣ низ меафзояд ки ин ҳам мушкилоти ҷаддиди аср ба шумор меравад. мушкилоти нарасидани оби тозаи нӯшокӣ на танҳо ба минтақаҳои хушки сайёра балки ба ҳамаи кишварҳое рабт дорад ки дар онҳо истифодаи нодурусти захираҳои об анҷом дода мешавад. мардум норасоии оби тозаро дар тамоми қитъаҳо бидуни истисно эҳсос мекунанд. айни замон минтақаҳои гирифтор ба ин мушкилӣ ховари миёна ва африқо ба ҳисоб мераванд ва дар ояндаи наздик ин мушкил метавонад дар кишварҳои чун ҳиндустону чин ва як қатор мамолики наздик ба онҳо зуҳур кунад. имрӯз чуноне ки мо мушоҳида менамоем дар қораи африқо ва дигар кишварҳои алоҳидаи ҳастанд ки дар онҳо аллакай норасоии шадиди захираҳои обӣ ба мушоҳида мерасад. дар қораи африқо дар давлатҳои ҷудогона барои як нафар дар як шабонарӯз аз 1 то 2 литр об пешбинӣ мегардад. яъне ҳамон миқдори обе ки мутахассисони соҳаи тандурустӣ барои солимии инсон тавсия медиҳанд ки як нафар нӯшад, ҳамин миқдори об намерасад. дар баробари ин масъалаҳои беҳдоштӣ, масъалаҳои тамизкории ҳамон мардум зери суол мераванд. инчунин хушкгардидани кӯли Чад дар қораи африқо боис ба муҳоҷир гардидани 360 000 аҳолӣ дар атрофи кӯл зиндагикунанда гардид. дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз назари таъсири тағйирёбии иқлим яке аз кишварҳои осебпазир ба шумор меравад, таназзулёбии захираҳои об дар пиряхҳо аз ҷониби олимону коршиносон таъкид мегардад ва ин пешгӯиҳо хусусан дар раванди гузаронидани корҳои экспедитсионии мутахассисони агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зист ба қайд гирифта шуданд. ба қайдгирӣ мутахассисони мо ин иборат аст аз он ки дар давраҳои давоми чанд сол пай дар пай мониторинги пирях гузаронида мешавад. яъне корҳои андозагирии тариқи дастгоҳҳои махсус дар пирях давоми 10 солаҳои ахир гузаронида шуда муайян гардид ки суръати таназзулёбии пиряхҳо дар ба ҳисоби миёна вобаста аз сатҳи ҷойгиршавии онҳо аз 1.5 то 16-18 метр дар як сол забонаи пирях ақибнишинӣ менамояд. ин омил паёмади таназзулёбии захираҳои барфию яхӣ метавонад ки ба шакли ташаккулёбии равандҳои геодинамикии хусусияти гидрометеорологӣ дошта, яъне ки ташаккулёбии ҷараёнҳои селӣ, ташаккулёбии баландшавии якбораи ҷараёнҳои об боис мегардад ки дар минтақаи ҳаракати дарё ва минтақаҳои ҳамворӣ боис ба зери об ва ё зери сойл мондани ҳудудҳои аҳолинишин мегардад ки барои ҳам саломатӣ ва ҳам зисти зиндагии мардум
таъсири манфӣ доранд.